бародаро хушу гӯш кунед, назар кунед. муҳоҷирони тоҷик дар тамоми ҷаҳон дуруд ба ҳама кулли тоҷикон, бародарон ва бонувон, ассалому алайкум. бародаро, боз мегардем меоем дар бораи масъалаи ҳувайдои 5сола, хоҳараки мо ки дар Россия чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед аллакай, вақте ки номуси моро таҷовуз кардан, Сёмин ҳамон хукбачаи рус аз тобистона ки дар сизоаю ана баъд бо духтарш бурдан кашокашош бисёрай. Ман шуморо кӯтоҳ карда мефаҳмонам бародаро ки то вақти ҳеҷ кара бисёр нагирам, ана як ба як ман шуморо ҳозир мефаҳмонам ки чӣ гапу кор рафтеста. Сёмина қапидан маҳкамш кардан. Вақте ки и гап бигем паҳн шид, як бигем правозащитная организация, яъне ҳимоятгарони бигем ҳамон дохили Русия бигем ҳамин корро ба уҳда гирифтану адвокат пешниҳод кардан. Ӯ адвокат, бародаро, адвокатҳо озир ман ҳамаша мегузорам, мебинем инҷада, ино ӯ хукбача ягон фарқияте надоранд. Барои чӣ? Барое ки ино ҳамаи парвандара ҳамин хеле кардан, и Абдусалом бачаро ҳамин хеле тов додан ки чанд документҳоро подпис кард, ҳамин хеле кардан ки парвандаро арараш кардан. Бисёр корое ки бигем ба фоидаи Сёмин шид, гӯё ки аз Абдусалом гузаштааст. Лекин бародаро, ура пул овардани додани шидан, 6 миллион рубл додани шидан. Ам бародар мара занг зад, гуфти паданалатора бин Аҳмаҷон гуфт мара пул метан, мара фарзанд ма ҳамин хел кардану мара коғаз овардаистиян додаистиян. Нагирифтагиай ӯ сумпум, ма гарантия метам. Ӯ адвокатҳо мегиранд ҳамаи бигем ами парвандаро вақте ки ҷазир мекунанд, СК следственный комитет, яъне тафтишо ҳамин хеле ва ё чашм мепӯшанд, яъне ҳамаи бигем вайронкуниҳое ки аз тарафи адвокат бигем аз тарафи прокурор мерава уҷуда, ҳамаш дар кор қушанд. Ба фикри ма ӯ Сёмин ӯ просто бачаи бигем ягон вай неста, ба фикри ма падару модари бой дора, барои ки беҳад сумои калон расход кардаистанд ки хукбачашона ё девона буроранд ё ки бигем айми тӯрма халос кунанд. Агани ягон падару модаре ки хича ҳурмат мекунад, мабодо худорам бигем ҳамхели санҷиш дар гирифторш кард ки фарзандаш ҳамхел паданалат чид, ягон падару модар муҳофизат намекунад хел фарзанда. Бубинен ки ё чӣ кор кардаистиян, бубинен ки адвокатҳои русе ки кунда задан, гуфтан мо корро то охира мебарем, ба фоидаи манфиати оилаи Сёмин кардан ҳамаи корра. Шумо ин ноҳаққира, ин ноадолатиро дар сари худмон бинед чӣ хел кардаистиян, дар рӯи мо туф кардаистиян бародаро, ҳозир рӯи рост. Мегем алҳамдулиллоҳ, ҳақ ҳеҷ ка пӯшонда наметона. Алҳамдулиллоҳ, мо хатои пештарамона фаҳмидем. Яъне вақте ки Хуршедаро киштан, мо як гуфтем, ҳамамон бигем додувой бардоштему, лекин то охира кора набурдем. Умари панҷумодам ҳамин хелма дар Нью-Йорк қатичан бародаро митинг организоват кардем, лекин мо то охира нарафтем. Дар чанд ҷо мо то охира нарафтем. Мо дар бораи проблема мегем, чанд рӯз дар Фейсбук, дар ҳамаи ҷо менависем, ҳайдод мебардорем, лекин баъд аз ёдмон мерорем. Барои ҳамин бародаро мо дигар ин гуноҳа такрор намекунем. Аз ин рӯз мо дигар ҳар кореро ки ба уҳда гирифтем, то охира мебарем. Ҳамаи мо, ҳамаи тоҷикои муҳоҷир, барои ки ҳамаи шумо уже ба фикрам 100% медонем ки пиштигари мо ягон кас нест. Мо бояд худмон аз пишти худмон будавем, худмона ҳимоя кунем. Мо як миқдор сум ҷамъ кардем дар Америка. қатъи бародарои бигем дар ҳаминҷа будагӣ ҳамаш раҳмат ба ҳамаш, Абдусалом ба ҳамаи салом расонд, бигем раҳмат гуфтчон. бигем як миқдори сум мо ҷамъ кардем. Дар Русия ҳам ҷамъ шид, дар Аврупо ҳам ҷамъ шид. яъне ки мо як миқдори суми ҷамъ шид ки мо бирем адвоката бигирем, яъне ки Дагир Хасавов.
ин дагир чеченистонист, яъне ки ҳимоятгари Россия дар Россия кору фаъолият мекунад, зодаи Чеченистон. ӯ ин корро ба уҳда гирифту, яъне ҳозир ҳамаи парвандаро аз сари нав тафтиш карда истияд. ӯ рафт Следственный комитет, ҳамаро дар уҷа ба по хезон. ӯ гуфт ки агар 1 моҳ муҳлат шумода, агар шумо ҳамин бигем корора, бигем ҳамае ки ашибкоӣ кардана, ҳамае ки дуруғу росте ки нависидана, бигем подписора вай кардана, Абдусалом чизеро ки нафаҳмид, ҳамаро ози айсар кушодагиянд, ҳамаи корро ози айсар мебинанд, мебироянд иншоаллоҳ. ва ӯ милисаи участкови ҳам ки бигем ба бисёр корҳои сомин чашм пӯшида буд, 1 сол пеш ӯ хукбача қариб як гудаки дигарам ҳамин хел талоши таҷовуз кардан мекуна, пеши раҳша бигем одамо гирифтан, не ки участково ягон дела ҳичи ҳуиш накард, ҷавобуш додан, мефаҳмед. барои ҳамин ӯ милиса ҳам ҷавобша мегирад, то 7 сол тирмара дагир ҳасабу вай кардестай, ваъда кардестай. ва дагир қавл дод ки то охира ҳамин ҷиноята бигем парвандара то охира мебара, то суда мебара ва суда бигем ҳамин адолатиро иншааллоҳ ба ёрии худо ба ҷо мерасонанд. барои ҳамин бародаро мо ҳам бояд бетараф набошем ва инак бибинен, ҳозир ман шумода якчанд записора мемонам ки мо қатъи Абдусалом ҳамин шав бигем дар тамос будем ва ӯ чӣ мегӯяд, назари ӯро гӯш кунед. Ака Абдусалом, мегум ин адвокат ҳамаи корҳоро айнав бардошт бигем, а? Aytar ne vardı? Barı ki yani çok moban çok an ola ku adamlar çok gitti yani hızlı çizgi hem çıkım fori da işe kullan sonra çıkım çıkır kadar ku batan bir çünkü işte yani yazım yok adamlar çok sundur tabii da nasan böyle yok ola anaki zikirdiş bu hem Çiğ yürüyüş çıkıyor ama nasıl gelen dersini diyorlar konu koyuyorlar. Kalmışın bağımlılığı yani oradan korkun yok değil mi? Animat kadın durmadan peşiş misol daha misol dağıtımı sonra ayda katı şunu çiğ dağıtımda fakat yine iş notura konuş doğru bu iş doğru konuş notura bu iş notura bu bir ira aylar ne olur materyallar bu aylar ne stüdyo çatkavira bu stüdyo çatkavira bu yine hafta normali şişa delav dağıtmış tayora bu dağıtım etengu su dağıtmengu su haline kınar bu dağıtır navatte katı bu I have to chance what speech maker that yine akıl kor bu akıllı ya mara bu ki lazım ya tokat bu kuçme şava bu dela dağıtmış bu ayetana kayır kınar bu mamiyongu har hafta miyongu havar gata meyra bu dela dağıtmış çönar bu bu hani söz bu dağıtı khub karıstı bu hani adam ayofte kofte yani yani çıkaden mı ki mora milyonlar bekler bu hangisin aynaya çan kanısı amra kodum abi bu khadili nam khelay khadigan zalim khayra bu khadila şu hat dabarında bu nam kheli bu khadi ahtali azbarı Allah bu almazu radi Allah khadwa kaçlar da davis padana to khishana oldu agar meşi bu kuma dara çan yakın olmuyor ne ki bu naşi de bu tarafta ma fazlan da mahsus bir her ya bir imam mahsus bir zaman khidmetin khidmetim şu var ay onu zorla yemedim insan bunu mesela mara ağır yapı kadı camizanı akurat meklen avaça çıkıyor kalıyor bunu lazım ki kuma da mahkeme toka kadına çıkıyor kalmıyor insan mara itmol ne ispatıyla akar amacın abilen ki gittim mara da akdiri kadar ki manisi hani azakat ama korktun yoktu için roviş kadın man koma peş bu ayetay nam peş bu zetan peki rahmat başıma ki misal mara da akdiri kadar ki manisi hani azakat ama misal yoktu misal amaç da hani şimdi hani şimo şiddetle bayordan şimo amacım na şimo aydan tortun ama minnadorum bakıldı иншоллоҳ ака саломат бошӣ. И паъти адвокатои русиё ҳамин пла гирифтанан чӣ хеле хостан тов додан бигем ба ҳадафи ҳаму ки кардан ҳаму хукбача ҳозир паданалата ака деона бировардагана ака Абдусалом яъне ки ана akı kalbutta bazı advokatı ki hani ulusal narimat kaydına bazı kamu akı ona buralarda ne ki ona ne istiyor
خیلی معلوم بود دیونا نیست بعد دیگه همه منیکا دیونا برورانه جواب بتن آخه یگان دیونا برادر اگه پای اکای عبدالسلام میفهمیم که چخل باز یک باری دیگه این مردم ما را خیانت میکنه این مردم ادوکات ما را خیانت میکنه پولیس ما را خیانت میکنه و مردمش این چیزا را دیده چشم میپوشه با ما یاردم دیگر اینا هیچ که در کار نیست ما یاردم یگام بگیم ساختارهای دولتی درونی نه روسیه نه تاجیکستان با ما در کار نیست ما خودمون میتونیم خودمون محافظت کنیم کمی کوشش در کار برادر کمی ما باید فعالتر باشیم امی ویدیوی مرا برادر یک التماس من رکلامشیک نیستم برادر امی ویدیوی مرا در هر برادر نشان بده مونن همه بفهمن که چی خیانت کردن در حق ما و کار چخل رفته است ما باید خبردار باشیم همه کار خبردار باشیم التماسی کلام با عبدالسلام زنگ نزنیم برادر من دینا قطعی آدم گپ زدم آدم بهت افگاره و خیلی برادر زنگ میزنن بگیم تربیه گپ زدن ندارن خفه نشیم برادر من میدونم شما میخوایم بفهمین چی گپ رفته است لیکن دغلانه با او پدر گپ نزنین او را فرزند شوخل کردگی خدا هیچ کاری روزا نیاره چی گپ شده نگیم برادر یاردم شما لازمه لیکن نه با واسطه تلفن دم به دم زنگ زدن شما خیال میکنین یک شما زنگ بزنید که انشالله برادرها بسیارن که زنگش میزنن روز دا 50-60 که زنگ بزند کمتر عصبی میشه از این رو برادرها در تای ویدیو ما بنویسین مرا در فیسبوک احمد کریمزاده بزنین مرا میتونین سابشنی بنویسین و انشالله سابشنی را نویسین نه نویسین اگر ما همه امی کاری که چخل رفته است ما هر هفته بگیم یا هر ماهی که روزای سود میشه و چی گپ خبر نوی میشه و نمیشه ما پیشکش شما میگردونیم برادر در امان خدا باشین